салом бинандаи азиз, сархати хабарҳоро имрӯз 23 ноябр аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Толиб Айёнбеков, фармондеҳи собиқ ва яке аз афроди бонуфузи Бадахшонро ба ҳукми абад маҳкум карданд. Дар пайи мушакборони Русия ба зоишгоҳи Украина як навзод кушта шуд. Ба истиснои нос, воридоти фурӯши маҳсулоти тамокӯи дигари бедуд, аз ҷумла снюсро ба Тоҷикистон манъ карданд. Ва як санҷиш дуздии маоши кормандон дар чандин корхонаро маълум кардааст. мансабдорони Украина субҳи 23 ноябр хабар доданд, ки бар асари мушакборони Русия дар зоишгоҳи шаҳри ҷанубии Запорожье як кӯдаки навзод ба ҳалокат расид. Ин дар ҳоле аст, ки бархурдҳои мусаллаҳона дар манотиқи шарқии Донецк ва Луҳанск тавсия ёфтааст. мақомдорони аз тарафи Кремл таъиншудаи шаҳри Севастополи Крим мегӯянд, ки ҳамлаи ҳавопаймоҳои бесарнишин ба ноҳияи Балаклаваро хунсо карданд. Михайло Развозжаев гуфт, шоми 22 ноябр аснои наздикшавӣ ба корхонаи барқу гармидиҳандаи Севастопол ду ҳавопаймои бесарнишин сарнагур карда шуданд. Ӯ дар канали Телеграм афзудааст, ки дар амалиёти дигар флоти баҳри Сиёҳ ҳамлаи 3 ҳавопаймои бесарнишинро хунсо намуда, ҳамлаҳо зиёне наоварданд. низомиёни Украина дар бораи ин иттиҳом чизе нагуфтанд. ба иттилои дарёфтии додгоҳи олии Тоҷикистон, Толиб Айёнбеков, фармондеҳи пешин ва яке аз шахсони бонуфуз дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро ба ҳабси абад маҳкум кардааст. ҳамроҳи ӯ 4 сокини дигари минтақа ҳам зиндони якумрӣ гирифтаанд. Ин хабарро яке аз наздикони Толиб Айёнбеков рӯзи 23 ноябр ба радиои Озодӣ тасдиқ кард. Толиб Айёнбеков рӯзи 11 июни имсол дар Хоруғ дастгир шуд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ӯро ба ҷиноятҳои вазнине ба мисли куштор, авбошӣ, ғоратгарӣ, қочоқи маводи мухаддиру силоҳ ва барангехтани кинаву адоват гумон бардонистааст. наздиконаш мегӯянд, ҳукм паси дарҳои баста эълон шуд. тафсилоти муҳокимаи Толиб Айёнбеков ва ҳамроҳонашро дар барномаи ахбор пешкаши шумо мекунем. мақомоти тоҷик марҳилаи дуюми баргардонидани занону кӯдакони тоҷик аз паноҳгоҳи Алҳавли Сурияро оғоз кардаанд. дар ин паноҳгоҳ беш аз 500 зану кӯдаки тоҷики хонаводаи ҷангҷӯёни Доиш нигаҳдорӣ мешаванд. Тоҷикистон моҳи июли имсол беш аз 140 зану кӯдакро ба ватан баргардонида буд. як намояндаи ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 23 ноябр дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ки гурӯҳи корие ба ин паноҳгоҳ сафар карданд ва занону кӯдаконро барои овардан ба ватан номнавис мекунанд. ин мақомдори тоҷик гуфт, ки бештар дар ин паноҳгоҳ кӯдакон мондаанд, ки бархе модар надоранд ва дар тарбияи занони дигар қарор доранд. ахиран раҳбари Қирғизистон эълон кард, ки 20 хонаи тоҷикистониҳо ва 4 хонаи қирғизҳо дар минтақаи Торткочо ё чорроҳаи Зарафшон аз байн бардошта мешавад ва минтақа бетараф хоҳад буд. аммо сокинони маҳаллӣ ва онҳое, ки аз масъала огаҳӣ доранд, мегӯянд, ин минтақа аз Тоҷикистон буда ба муддати 49 сол ба Қирғизистон иҷора дода шуда буд. онҳо шарҳи тарафи Тоҷикистонро дар ин масъала тақозо мекунанд. ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ тафсилоти ин мавзӯъро дар барномаи ахбор тақдим мекунад. оҷонсияи назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо фасоди Тоҷикистон дар як санҷиш дуздии 7 миллион сомонии музди меҳнати кормандон дар корхонаҳои давлатиро ошкор кардааст. ин нуқтаро Сулаймон Султонзода, раиси оҷонсияи мубориза бо фасод, рӯзи 17 ноябр ҳангоми муҳокимаи иҷрои буҷа дар парлумон гуфтааст. ба гуфтаи ӯ, кори муҳосибони 27 корхонаи давлатиро дар 15 шаҳру ноҳия тафтиш кардаанд ва натиҷа нишон додааст, ки онҳо пулеро, ки бояд ба кормандон дода мешуд, бо роҳи сохтакории асноди муҳосибӣ аз худ кардаанд. ӯ ба вакилони парлумон гуфтааст, ки ин ҳолат ҳангоми тафтиши филиалҳои бонки давлатии Амонатбонк ошкор шудааст. Амонатбонк бонкест, ки тариқи он нафақаи шаҳрвандон, маоши кормандони ниҳодҳои давлатӣ ва пизишкону омӯзгорон пардохт мешавад. як санҷиши дигари оҷонсияи зидди фасод ба гуфтаи раиси он дар 246 идораву корхонаи давлатӣ беш аз 76 миллион сомонӣ зарари молиявиро ошкор кардааст. аз ҳама беш ин зарар дар ниҳодҳои марбут ба вазорати маориф, тандурустӣ, фурудгоҳ ва идораҳои барқ сабт шудааст. оҷонсӣ шарҳ надодааст, ки ин зарарҳо ба чӣ марбут ҳастанд ва касе барои онҳо ҷавобгар шудааст ё не. танҳо гуфтааст, ки бештари ин зарарҳо барқарор шудаанд. назари ниҳодҳое, ки дар гузориши оҷонсӣ зикр шудаанд, ҳанӯз дастрас нашудааст. ҳукумати Тоҷикистон борҳо дар гузоришҳои байналмилалӣ барои ҷиддӣ мубориза набурдан бо фасод ва ришвахорӣ танқид мешавад.
با یک قرار خدمات نظارت دولتی سانیتاری تاجیکستان واردات، استحصال و فروش محصولات تاماکو و غیر تاماکویی بدون منع شده است. این قرار استحصال و فروش نوس را که شمار استفاده برندگانش در تاجیکستان زیاد است منع نمی‌کند. اما طبق آن از ماه اکتبر واردات سنوس، یک نوع خوکه قوی تاماکو، منع شد. در این باره سردختور خدمات نظارت دولتی سانیتاری در جلسه روز 21 نوامبر در حضور وکیلان پارلمان خبر داده است. سنوس یک خوکه تاماکویی مانند به نوس است، اما با علاوه ماده‌های خوشبو. ترکیب این مواد از 20 تا 250 میلی گرم نیکوتین دارد و به گفته متخصصان ضررش چند برابر بیشتر از ضرر سیگار و نوس بوده است. عبدالخالق امیرزاده معاون وزیر تندرستی تاجیکستان گفته است تا امروز این نوع تاماکو بدون اجازتنامه و به طور غیر قانونی به کشور آورده میشد. به گفته او ضرر این مواد برای نورسان مرگ‌آور است. و حالا قربی اسعار. در بانک ملی تاجیکستان امروز 23 نوامبر قربی 1000 روبل روسی 163 سومانی تعیین شده است. دلار آمریکایی هم به تغییر است. یک دلار 10 سومانی و 21 درم و یک یورو به 10 سومانی و 48 درم برابر است. قربی پول خارجی در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. سرخط چند خبر را پیشنهاد شما کردیم. 4 ساعت بعد شما را در برنامه اخباری آزادی انتظاریم.